Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Султонобод 4 сар буқоӣ фурӯшӣ будааст. Буқоӣ ки ҳамин хурдан саломатишон 100% буқаанд. ҳозир дар давоми видео ҳамаи маълумоти ҳамин буқачаҳоро метем. Видеоро нагзаронда то охир тамошо кунед. Харидори аниқ бошед, марҳамат номероро мемонем. алоқа биромада харидорӣ кардан мегиред. ҳар 4 буқа бародаро фурӯшианд. ҳар 4-уш молҳои гарантийни мақсад ай баҳор ҳамиҷаданд. хурдан саломатиш ягон камбудӣ надорад. бо гарантияшо соҳибош метия бародаро. набошад мо наворо сар мекунем. ин буқачаи сияҳ бо ҳамин пародои маҳаллии худмон ай бародаро. хурдан саломатӣ 100%. хеле буқаичаи шӯрак. ягон камбудӣ надорад. синни солаш тақрибан таи 2 солада ай 1.5 гузаштагӣ. ҳама тарафа нигоҳ кунем бародаро. сарошам ба зебак 4 кунҷа. нарх навоша 10800 сомонӣ мондааст. соҳибошам бо муомила дора. даставкашам маслиҳат мекунем вақти савдода. ина якум буқа буд. ҳозир мегзарем ба буқои дигариш. ноз буқаро мекаша кам кам рагаштаношо мебинед. иноро ҳам ҳозир хеле шуда буда ин караги набудааст. барои буқа кам кам паридестай, девонагӣ кардестай. хулас чӯлоқ нест. хурдан ягон проблема надорад. хай гуфтем мо такрор гап назанем. ана ҳамин буқача нархаш 10800 муомила даставкаша маслиҳат мекунем. ана буқаи рақами 2 бародаро. буқо ҳар 4-уш барои бастан ҳозир беҳтарин варианта айни вақти хурданша вақти калоншавиша иншоалло ки фоидаи зур мепартояд. хушрӯ нигоҳ кунед. хоб ишам ҳам хел таи 2 сола дандон кафондагӣ нест. ай 1.5 сола камтар гузаштагӣ. хурдан саломатӣ хоб чӯлоқ набуданаш ҳама тарафа 100%. ай тарафи соҳибуш кафолат дода мешавад. нарх навои буқа 12500 сомонӣ ай бародаро. бо муомила дора конкретна. даставкаша маслиҳат мекунем вақти савдода. агар касе ҳар чорша якҷоя бигира муомилааш бо хуб мешавад. арзон меғалта шумода. агар ҳар чорша касе якҷоя бигира. хоб навоша мегзарем ба буқаи сеюм. анаи сеюм буқаи фурӯшимона буқо барои бастан гуфтем ку бародаро ҳолатошон хубай. нашуд хурдан саломатиш чӯлоқ набуданашта иштам ҳам хел ай тарафи соҳибаш кафолат дода мешавад. ин буқо ҳамаш ай санҷиш гузаштагӣ гуфтем ку чанд такрорам боша гап задастем бародаро. хоб нарх навои 12800 сомонай. боз ҳам муомила дора. даставкаша бо маслиҳат мекунед вақти савдода. рақамо дар рӯи экран ҳаст. ай ватсап алоқа мебироед. як бори дига ай қафош бинем буқара рагашта 100%. анаиш 4-ум буқаи фурӯшӣ. буқаи рақами 4. ахирон буқаи бародаро. ишам ҳам хел хурданаш саломатиш чӯлоқ набуданаш даҳандар набуданаш кафолат ҳаст. хоб нарх навош 11500 сомонӣ ай. боз ҳам муомила дора. даставкаша вақти савдода маслиҳат мекунем. буқаи шӯракай бародаро. хел шохдорак тарғелча. айни вақти хурданша айни вақти калон шиданша. динозавр бори мехӯра иншоалло ҳамаш. ҳай кака тамом. то бародаро наворо дар ҳамиҷа ҷамъбаст мекунем. харидорои аниқ муроҷиат кунед. марҳамат рақамо дар рӯи экран мешавад. хеле ки гуфтем агар ҳар чорша касе якҷоя бигира бо муомилааш хубтар мешавад. конкретна муомила дора. ҳамиҷа 4 таша бировардем фурӯшта. ҳамада ҳам хел фермачон насиб кунад. хонааш пури гов мол шавад. ҳамада барори кор бародаро лайко ҳаёт набирояд.